Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Соргон Сафаров канали Юристиҷа. Барномаи нав ҷавоб ба саволое ки дар комментария пешкаши мо карден. Пешаи барномаро сар кардан як сухан мегем. Дар иҷа бисёртар бо саволҳо такрорӣ барои аблава буданд. мо саволҳоро дигар ҷавоб наметиҳем, ба ҳамин хотир пешакӣ узр мепурсем, барое ки бисёр дар бораи аблава видео кардем, пешкаши шумо кардем. Канали Орзу нависай: обод бошӣ бародар, зиёда аз 15 смс нависам, ҷавобша интизор будам. Мутаассифона ҷавоб надоден. Аз каналтон отписатсия кардам. Якам дилмондаам шидам, чунки фаҳмидам ки кадомеро хоҳем ҷавобша метиҳем, кадомеро нахоҳем не. Фарух нависай: салом ака, агар ду фарзанд дошта бошӣ, чӣ документ дар корай, ки моро ғам натиҳанд? Нав метрискаи фарзандат бас. Шаҳриёр нависай: салом алайкум, тай ки ҷои Тоҷикистони Соргон? Як савол. Ма шаҳри Душанбе. Диша нависай: салом брат, як савол. Ма як амак доштам, бефарзанд буд, хона дошт, як бачаи 7-8 хати ҳамӯ хонда буд, хатиш зиндагӣ мекард. Баромада рафт, амаким 60 сола буд, тоқа монд. Баъдан мара гуфт биё кати ма бесто будан, ма ҳамин хона айта. Ма рафта амакам қазо кард, ма дар қайди ҳамин хонаам. Ай байн 17 сол гузашт, ҳамун бачаи 7-8 пайдо шуда, мегӯяд хонаи манай, сертификат ба номи худорахматии амак май дар дасти ма. Илтимос ҷавоб деҳ, хона ба кӣ мемонад ва чӣ кор кардаанд дар кор? Агар дар ҳақиқат ки фарзанд надошта бошад ҳамун амакит худаш, метавонӣ дар ҳамин ҳолат хати вафоти амакта бигирӣ, бирай нотариус, мақсад даводав мекунӣ, ба номи худат карда метавонӣ, дар ҳолате ки фарзанд надошта боша ва ҳамсаршам набоша. Агар Исроил Қувватов нависай: салом бародар, мо аз шумо миннатдорем, зинда бошед. Як савол доштам, дар мошини шахсии худ сигнали военӣ часпонӣ мумкин не? Мумкин нест, ҷаримаи маъмурӣ мешавад аллакай. Як аз дигар нависай: салом ака, ҳамун саволҳоро вибр карда ҷавоб деҳ. Як солае ки подписатсия кардам, ҳар видеода нашод аблава, басай чизои нав бохабар шавем. Усмон Назаров нависай: ака, ҳамин саволи маро ҷавоб деҳ. Праваи кӯҳнаро алиш карда, нархи давлатиш чанд сумай? Ҳамин савола ҷавоб медодем аз тарафи ғарибӣ. Барои праваро алиш кардан, чӣ хеле ки мактаби ҳамин ронандагиро шумо хатм мекунед, мерен автодром, духтур мегзаранед, дигар намуд ҳуҷҷатҳоро мегирем. Барои иваз кардани права шумо ҳамун мактаби ронандагиша намехонед ва автодром да чӣ ҳуҷҷатгузорие ки мешава, ҳамвора аз сари нав ба қайд мегиред. Саидов Шаҳром нависай: салом ака, саволи ман ҳамие ки мара гаи қапид ҳуҷҷатома дид 100% буда, не ки хати мара азбор кард. Ма барои неправ буданаш камераш кардам, вай ҳақорат карда телефони мара гирифт, шикаст. Оё ӯ ҳақ дошт ки телефони мара шиканад, ё ки бугӯ ки дар ҳамин хеле моментҳо дар Тоҷикистон камера кардан мумкин ё ки не? Дар видеои оянда интизори ҷавобам. Албатта ки мумкин не. Дар ҳамин хеле ҳолатҳо ту метавонӣ, мисол вай ба синтра дағалӣ кард ё ки ҳақорат кард, ҳамун навори кардагӣ дар вақти процесси судӣ рафтанаш дар ту шоҳидӣ бития. Али Ҳомид нависай: салом акаи Сорбон, фарзанди худ метавонад аз болои падару модари худаш дар кадом мақомоте шикоят кунад, ки ӯро маҷбуран шахсе ки намехоҳад ба шавҳар диҳад? Дар худмонам хеле чизо дида намешавад. ҳаста рӯи қонун метавонад фарзанд шикоят карда, оне ки дар худмон дида намешавад. Дар давлатҳои хориҷӣ бештари чизо ҳастад. Баха Саидов нависай: ака, чидама чанд боршид савол метам, ҷавоб наметиҳӣ, ҳамиҷарам тағабузияи чӣ? Сангов нависай: салом акаи Сорбон, нашод алимент. Ака, агар зане ки сар додагӣ чӣ кунад, алимент қатъ мешавад ё ки не? Илтимос ҷавоб деҳ. Пешакӣ раҳмат. Алимент дар ҳолате қатъ карда мешавад ки модар худаш дасткашӣ бикунад, ва як ҳолати дигар қатъ шидани алимент баъди марги ҳамун падара, дар ҳолати вафот. Агар шавҳар кунад ва даст накаша, алимент спорида мешавад. Бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳади Қазоқистонро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем. Шумо бо он шахс муроҷиат кунед ва шуморо аз ҷои даркориятон гирифта бурда аз сарҳад мегузаронад ва боз соху саломат, худованд розӣ бошад, ба ҷои даркорӣ оварда мерасонад. мошине ки шумо дар он сафар мекунед, мошини нав, яъне ки соли 2019, ва инчунин ба шумо аз тарафи ронанда бо таври ройгон хӯрданиҳо ва нӯшокиҳо пешкаш карда мешавад. کار این برادران سالی اول نیست. می توانید به رقم‌های در اکران بوده مراجعت کنید و از نام کانال یوریستیجی با آنها مراجعت کنید و به خود تخفیف‌ها بگیرید. یعنی که با نرخ ارزان سفر کنید به گرانیتسا. احمدов нависай: радной дар бораи нарх навои хӯрока ягон барнома мешид, хуб мешид.
як лимчорд ай 200 сомон боло шидай. Хай дальше хит крадно илтимос радно ягон чи дони бугу пешаки раҳмат. Хай ягон маълумот пайдо мекунем, баъдан барнома мекунем. ҷамшед Сатторов нависад. Салом акама 5 сол хондам, донишгоҳро ҳамаи экзаменаро супоридам, диплома нагирифта Россия омадам. Дар бораи ҳамин ягон маълумот медодем, пешакӣ раҳмат. Агар дар мо гост экзаменатам ки супоридагӣ бошӣ, вай ягон монеа намешавад барои гирифтани дипломат. боз ки баргаштӣ метавонӣ барои дипломата бигирӣ. Саша Беков нависад. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. бародар Сорбон худованд нигаҳбонат бошад. Як савол дорам. ҳамин ҳалномаи суда барои соҳибмулк шидан чӣ хел бигирем? ҳама ҳуҷҷатош ҳаста, якум куҷо муроҷиат мекунем? барои соҳибмулк будан худат ба фикрам ки ҳамин чиза нафаҳмида. Соҳибмулк гуфта ҳамун шахсеро дар назар доранд ки мисол ту соҳиби хонаи соҳибмулк мешавӣ ё ки соҳиби мошини соҳибмулк мешавӣ. ҳар чизе ки айтад ту ба ҳамун чиз соҳибмулк мешавӣ. дар асоси қонун агар ту ғайриқонунӣ бугӯӣ ман худам барои ягон чиз соҳибмулк кунам, хеле дар ягон ҷо то'г'рӣ намегирад. Ислом нависад. Салом алейкум бародар. ба саволи ман ҷавоб де. Корманди ЖД яъне таможни бадбахти ноинсофи вокзали Душанбе ҳаққи пурсидани билети ҳарбӣ дорад ё ки не? 25 октябри соли 2018 ман хостам ба поезд ба Москва биём. дар ЖД вокзали Душанбе дар вақти гузаштани таможни паспорти мана гирифту пурсид ту хизмат кардагӣ? Ман гуфтам не, ман яка писар ҳастам ва ду фарзанд дорам, билети ҳарбӣ дорам. 27-соларо пур кардагӣ. Мега ҳуҷҷатота нишон те. Ман гуфтам мада чӣ дар кор ҳуҷҷат? Хулас гапомон баланду паст рафт. Баъд 1000 рубл метеҳӣ? Гуфт натеҳӣ, поезда намемонам пешини. дер мекунӣ, билетат месӯзад. Маҷбурӣ додам. Ман бояд чӣ кор мекардам? Бояд ҳамонро хича мегирифтам, поезда ҳангала мекардӣ, мерафт бародар. Мирзо Шуҳрат нависад. Салом алейкум. ман дар Москва мада пистолети пневматик гирон гаштам. Георгий Шарипов нависад. Тоҷик миллати пастаи говсавор, ту мактаб хон, куловии говсавор. дар байни худмонам хеле миллатчигӣ мекардианда. бештари тамошобино ба фикрам ки аз шаҳри Кулоб ҳастанд. хоҳишон мекунам ки ҳақорат накунанд ба хотири камитараи ҳамин навистагиш. Шердилҷон нависад. Салом акай Сорбон, мегӯянд права қимат мешавад баъди соли нав. ҳамин хел гап вале ягон фармон набаромада. Халид ибн Валид нависад. брат, шербачаро дар хона нигоҳ доштан мумкин аст? агар шербача калон шавад авлад мегирад ё ки не? қонун чӣ мегӯяд дар бораи ҳамин? аки рости гап намедонам шербача нигоҳ кардан мумкин аст ё ки не. ба фикрам ки мумкин нест. агар ки документам ай майдакиш мумкин боша, не ки дар ҳолати ю калон шавад ва авлад мегирад. бо Халид ибн Валид як саволи дига дода. Салом алейкум. пистолет ё милтиқи охоточный документальный боша мумкин аст дар хона бошад? барои шикор кардан мумкин аст, барои дигар чизо истифода бурдан пистолет мумкин нест. милтиқо мумкин аст барои шикор кардан. Карим нависад. ҳазор раҳмат, беҳтарин чизоро мефаҳмонӣ. худованд илмтон аида зиёд гардонад. Таҷик Прикол нависад. Салом алейкум акай Сорбон. ака гаӣ метавонад яқӣ биёяд ва ай мошина фуромадан манъ кунад? пешакӣ раҳмат. гаӣ ай яқиби мошин сир карданда ҳақ надорад. Санҷарбек 07 нависад. бародар, такрор кардан ту да западлоай? мо да западло нест бародар такрор кардан. мара бугӯ як савола 100 барномада ҷавоб додан мекунам, не ки дар инҷа бо ғайри ту 45 000 тамошобини дига. Абдураҳмонов Аҳлиддин нависад. ака Аллоҳ нигаҳбонат. мегуфтӣ ки ҳамида ягон мода гуфтагие ки риш мондан маънай ай 35 сола поён. дар ягон мода оиди сатр риш ҳеҷ омадагӣ нест. Маҳмадсаид Ҳайдаров нависад. Салом алейкум акай Сорбон. дар мошин самбу фермонигаӣ ҳақ дорад? намон бига ё штраф кунад? дар ҳолате ки ту агар ягон каса халалдор кардӣ, албатта ки ҳақ дорад ҳуқуқ вайронкунӣ маъмурӣ мешавад. чӣ хеле ки дар кодекси маъмурӣ омадагия дар хонат баъди соати 10 шаб то соати 6 саҳра ҳақ надорӣ ту додвой кунӣ ё ки музика баланд кунӣ. дигар ту дар мошинам ки ронанда бошӣ, дар ҷои ҷамъиятӣ дигаронро халалдор кардан мумкин нест. самбуферам ки дошта бошӣ метавонӣ пас монда гӯш кунӣ. азар нависад. хита қабидан хизмат нарафтӣ? бад мо ҳуҷҷатҳоеро дорем ки хизмати ҳарбӣ озодем. Маҳмуд Мирзо нависад. Салом Сорбон брат. ҳамин аблавара дар ҳар як видео зиёда аз 20 маротиба мехонӣ. ҳамин саволи ман мемонад брат. як чораша бин савол. бачаҳои зангир агар тӯйҳошон ҳамсинфошонро даъват кунанд, дар танзим ягон қонуншиканӣ мешавад? ай шумораи гуфтаи ҳамун танзим зиёд бошад. агар ай фарқ надорад ҳамсинф шай, холашай, дигар ай ҳамун шумора зиёд кишид, аллакай қонуншиканӣ мешавад. Қараев Фахриддин нависад. ту дар ҳақиқат юристӣ, маълумоти олӣ дорӣ ё ки просто блогерӣ? албатта мо донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон
факултети ҳуқуқшиносӣ хондем. Фарух Бердиев нависад: салом соробон, боши бародар, ҳамин мегуфтӣ ки чаро кормандони милисаҳои тоҷик хичона баланд мегиранд ё либоси сарбозӣ доштум. Ӯ яъне ки шимай кор биромадам дараҳмана ман кард, аз ма 40 сомонӣ ҷарима кард. И корш таврия либоси сарбозӣ дар ҳолати шаҳрвандони оддӣ пӯшида гарданд агар мумкин нестай. Либоси сарбозӣ дар шаҳрвандони оддӣ дар ҳамун ҳолат мумкине ки мисол бруки ҳамун солдатое ки ҳамун брука мепӯшанд, ҳавай мумкине то қадар граждански почаҳои ҳавай манжет дошта бошад, агар ягон намуди ҷарима надорад. Дар ҳолате ки ӯ брукати шаҳрванди оддӣ дар граждански мепӯшӣ мегарди ва дар ҳақиқат солдат нестӣ ё коркуни давлат нестӣ, ҷарима дорад. Алишер Файзуллоев нависад: брат, дар Тоҷикистон амнистия кай мешавад? ҳоли аниқ нест, намедонам. Али Ҳомидов нависад: салом, ай занбури асал налог метӣ? Мисол, агар ту занбури асала худат ба фурӯш буброрӣ, танҳо барои ҳамун ҷои фурӯшат налог метӣ. Агар ки танҳо парвариш кунӣ ва дар хонат истеъмол ҳавая парвариш кунӣ ва ба дигар кас ба фурӯш дӣ, налоги ҳамун парвариш кардане ки дар ҷои тура мисол парвариш мекунӣ, налоги ҳамунҷоро метӣ. Агар ки ту ҳар душа ба уҳдаи худат дошта бошӣ, танҳо дар якташ налог метӣ. Тамом. Музик 2019 нависад: салом юрист, зан ҳуқуқ дорад ки фарзанда ба номи худаш гузаронад дар ҳолате ки шаҳодатномаи ЗАГС доранд бе иҷозати шавҳар. Бе иҷозати шавҳар наметавонад ба номи худаш гузаронад. Дар як ҳолат метавонад ки ҳамун падар бедарак мегарда, дар ин ҳолат занак ариза пешниҳод мекунад мат одиночка, баъд фарзанда мегиранд ба номи ҳамин зан мекунад. UFC нависад: салом бародар, дар кисат кастед боша қапан чӣ ҷазо дорад? Илтимос ҷавоб диҳ. Дар барномаи пештара гуфта будем ки мутобиқи моддаи 237 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон қисми сеюмаш ба ҷавобгарӣ мекашад. Дилшод Хуҷаев нависад: салом ака, ҳамин Тоҷикистонда ду никоҳ иҷозата, як марда, яъне ки аз зани якумаш ҷудо нашуда, дуюмаш дар паспорташ ЗАГС кунад. Аллакай ду занаи совмехра дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам омадагие ки бисёрзанагӣ маънае ва дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам омадагие ки бисёрзанагӣ маънае. Баҳодур Саидов нависад: агар илоҷ боша бо таври хатӣ ҷавоб менависӣ, интизор мешавам. Чира ҷавоб нависем бародар? Ламаносира нависад: офарин бародар, беҳтарин суханон мегӯй, дастгирӣ кунед. Ҳазор раҳмати калон. Шер 90 нависад: салом бародар, барои рекламаи производства ҷой кушода дар он ҷо одам таъин карда шинонди патент лозимае ва чанд сум дар моҳ андоз споридан лозимае? Се ба се. Албатта ки патент меспорӣ дар ҷое ки худат гуфтӣ се ба се патент мекунӣ ҷора, барое ки ҷош майдае ва мутобиқи қонун ай ҳама патенти арзони арзон 417 сомон ай ки патент ай 11 квадрат сар мешавад. Ай ҳама пасти пасташ 417 сомон ай. Мусон нависад: салом брат, як видео кун, ҳамин статьяҳоро ном ба ном бугӯ. Агар ман видео кунам ҳамаи статьяҳоро бугӯм, мумкин видеои ман 8 соат 9 соат шавад. Шер 90 нависад боз: агар дар хона ҳунари метонистагиро истифода бурда ягон чизро сохта ва ихтирои худро дар бозорҳо фурӯшем, андоз ҳуқуқ дорад ё ки не? Вақте ки ту ба бозор мебироӣ, андози ҳамун бозорро месупорӣ. Мисол, ту дар бозор як 2 метр ҷоро мегирӣ, барои ҳам 2 метр ҷо ту налог месупорӣ. Барои чизи ихтироъ кардаи худат не, ту налоги бозорро месупорӣ. Кинг Босс нависад: салом ака, агар нақлиёти мусофиркаш патент дорад, агар пули патента то 2 сола наспорад, то 4000 сомон мешавад, ака моро суд карда метавонанд ё не, ё ҷарима мекунанд, ё 50% пулша дода мешавад? Илтимос саволона ҷавоб диҳед. Суд шуморо намегӯяд ки 50% пула биспор. Дар ҳолате ки ту намеспорӣ ҳамун патенти мисол ронандагита, вай дар номат қарз ҷамъ шидан мегирад. Дар ҳолате ки ту патента маҳкам кардагӣ набошӣ, дар номат қарз ҷамъ шидан мегирад ва мераи ҳамаша пардохт мекунӣ, 50% ҳам не ҳатто. Абдураҳмон Суфиев нависад: барои ман адвокат дар кор, ака як номе равон кун. нависад казия: салом алейкум акаи Сорбон Қадӣ, шумо чӣ хел алоқа шуда метонем? Шумо мада срочно дар коре. Як рақамтон метавонед танҳо дар ҳамун вайбераш муроҷиат кунед 501 33 86 33. Боқӣ бародаро дар паноҳи худо бошед. Дар канали ма юрист ҷей подписатсия кунед ва ҳамун компанияро ки мо реклама мекунем ба граница шуморо мегзарона, ба ҳамун бародар муроҷиат кунед, шуморо аз ҷои дар коритон гирифта соҳ саломат худо розӣ боша, аз граница мегзарона ва боз меёра дар ҷои хитон мемонатон. Паноҳи худо ҳама каса.